این سوربن دستپروری مکتب دادی خدا با طریق مجبوری هیچ کس حق نداره که بگیره به خدمت دعوت کنه. برادر عزیز دادی خدا رو هم آدم رنگی موته و فکر میکنم تخته او بالا نمانی یا تو حق نداری که او را سودید کنی برای که تخته یک علاق گناه داری برادر. آیا میخوای ریش خود را زیاد نمایی یا میخوای موی سر از ریختن ماند یا میخوای داغ‌های سفید بدن را نیست نمایی و یا میخوای خود را فربه یا خراب کنی پس به شما صاف سودا را توصیه میدهیم. و یا شخصانه میخوان حجامه کنند یا روغن تازه سیاه‌دانه را دسترس کنند و یا کپسوله الهدایه با صاف سودا مراجعت نمایید. داروها دستافکنی نیز کرده میشوند. رقم‌ها در روی اکران. از نام یوریستی جی مراجعت کنید، تخفیف دارد. با صاف سودا باشید. آفیس صاف سودا در پیتر و مسکو. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Умедвор ҳастем ки тансиҳат ва хонаобод мебошен. Ба мисли ҳар вақта мо пеш аз мавзӯи асосиро шурӯъ кардан ба шумо қурби асъора барои имрӯза пешниҳод мегардонем. Мутобиқи маълумоти Бонки Миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон барои имрӯз 1000 рубли русӣ баробар мебошад ба 154 сомону 70 дирам ва 100 доллар бошад баробар мебошад ба 1132 сомону 10 дирам, 100 евро бошад баробар мебошад ба 1344 сомону 30 дирам. Чандин нафарҳо дар комментарияҳои мо нависонданд ки барои чӣ қурби асъора пешниҳод мегардонӣ. Тамошобинони азиз, бисёре аз нафарҳое ки моро тамошо мекунанд хоҳиш карданд ҳамин чиза. Ба ҳамин хотир мо дар аввали ҳамаи видеоҳомон кӯшиш мекунем ки қурби асъори ҳаррӯзаро ба шумо пешниҳод бигардонем ва ҳар касе ки тарафдори ҳамин ҳастад ки ман қурби асъора дар аввали видеоҳом мегӯм дар комментария фикрҳои худтона баён бигардонен. тамошобинони азиз, интизор бошед. дар канали ман рӯзҳои наздик як филми тарбиявӣ пешниҳоди шумо карда мешавад ки дар ӯ филм ман худам шахсан иштирок кардагӣ ҳастам ва ногуфта намонад ки филм тааллуқ дорад бисёртар ба занҳое ки дар зиндагӣ сабр мекунанд ва оқибат косаи сабршон лабрез мешавад. боварӣ дорам ки филм ба ҳаматон маъқул мешавад. қисми аввалаш дар канали Юристи Ҷей мебирояд ва баъдан давоми филм дар канали S филм пешниҳод карда мешавад. номи канал дар рӯи экран ҳастад. бидроен, подписатсия кунед ва давоми филма ба метавонед ки ҳамҷа тамошо кунед. қисми якумаш дар канали Юристи Ҷей мебирояд. интизор бошед. мавзӯи асосии мо оиди пешниҳоди Рустами Эмомалӣ ба бештар кардани парвозҳо бо Русия ба мақомдори баландпояи рус. яъне ки пешниҳоди раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ба мақомдори баландпояи Федератсияи Россия барои зиёд гардонидани парвозҳо. чандин нафарҳо дар комментарияҳои мо саволҳо пешниҳод мекунанд ки оё дуруст аст ки парвозҳо аз Тоҷикистон ба Россия қатъ карда мешаванд ё ки парвозҳо баста мегарданд ва фикр мекунам ки ҳамин ахбороте ки мо дар шумо айни ҳол пешниҳод мегардонем ба ҳамаи саволҳои ҳамун шахсиятҳо ҷавоб мегардонад. бо диққат гӯш кунед. раиси Маҷлиси Миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон бо раиси Думаи давлатии Маҷлиси Русия мулоқот кард. Рустами Эмомалӣ, раиси Маҷлиси Миллӣ Маҷлиси Олии Тоҷикистон дар мулоқот бо раиси Думаи давлатии Маҷлиси Русия пешниҳод кард ки шумораи парвозҳо бештар карда шаванд. тавре дафтари матбуоти Маҷлиси Миллии Тоҷикистон тавзеҳ медиҳад. дар мулоқоте ки имрӯз Рустами Эмомалӣ дар ҳошияи ҷаласаи навбатии шӯрои ассамблеяи парламенти созмони аҳдномаи амниятӣ дастаҷамъӣ анҷом доданд, мавзӯи парвозҳо ва муҳоҷирин низ қайд карда шуд. яъне раиси шаҳри Душанбе, раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар мулоқот бо раиси Думаи давлатии Маҷлиси Русия ҳамчунин қайд кардан мавзӯи алоқамандӣ ба муҳоҷират ва барои зиёд кардани парвозҳо ва ин чиз пешниҳод шуд аз ҷониби Тоҷикистон ба Федератсияи Россия. ҷониби Ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод намуд ки дар ин самт тадбирҳои мақсаднок аз ҷумла барқарорсозии парвозҳои мунтазам ва рафту омади бемонеаи шаҳрвандон таҳия ва амалӣ гарданд. афзудааст дар хабарнома. яъне аз ин ахборот бармеояд ки парвозҳо маҳкам намешаванд ва бо пешниҳоди Ҷумҳурии Тоҷикистон ба Федератсияи Россия имкон ҳаст ки дар ояндаҳои наздик боз ҳам парвозҳо зиёдтар бигарданд. ва боз бародарони азиз, агар ягон ахбороти нав дар ҳамин маврид шид, мо ҳатман ба шумо пешниҳод мегардонем. бисёри нафарҳо мегуфтанд парвозҳо маҳкам мешавад ё ки не.
фикр мекунам ҳамин ҷавоб ба саволи ҳамун шахсиятҳо буд ва дар оянда маҳкам мешаванд ё ягон тағйирот ворид мешава. ин вобаста аз вазъияти беморие ки ба ҳамаи мо шумо маълум аст, аллакай беморӣ дар тамоми дунё боз аз сари нав авҷ гирифтест, махсусан дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҳам низ ҳамчунин рӯз то рӯз зиёд шудест беморӣ. Ба ҳамин хотир бародарони азиз, агар ҳар яки мо шумо қонун ва қоидаҳои бемориро риоя кунем, мақсад бе зарурат ба кӯчаҳову ба берунову ба ҷои серодам наброем, нагардем, эҳтиёт кунем, фикр мекунам ки ҷомеа ва аҳли хонадони худмон иншааллоҳ ки солим мегарданд. бародарони азиз, шурӯъ мекунем хондани комментарияҳоро, саволҳое ки ба мо равон кардагиен. Отабек нависай: акай Сорбон 20 июл раҳои Русия пӯшида мешаванд. Бародари азиз, ахбороте ки мо айни ҳол пешниҳод кардем, фикр мекунам аллакай ба саволите ҷавоб додак. Холов нависай: салом алейкум ака, ҳамин патентет агар дар дигар шаҳри Россия бошад, мисол ту баъд аз 3 моҳ ба дигар шаҳри барои кор равӣ, ҳамон вақт ҳамин патент кор метиҳад ё ки не? Мутаассифона не, бародари азиз. Дар ҳар ҷое ки қарор дорен, яъне дар ҳар шаҳре ки шумо қарор дорен, аз ҳамун шаҳр патент бояд дастрас кунед барои кору фаъолият кардан. Қубот Про нависай: салом акай Сорбон, як гап доштум ака, ҳамин даъватномаи ҳарбӣ поиска додан сар шидагие дар санаи 30 июни соли 2021 мада поиска овардан. Таваллудам 2003 оли хондан дохили шидани омадам. Поискаро додам, паспорт нагирифтан, рафтам пага ва инкомат мегуфтанд ҳамин кор шиданаш мумкин не. бародари азиз, як гап бугум, фикр мекунам ба сандай паспорта гирифта рафтан ё ки маҷбуран аз шумо имзо гирифтан, и аз рӯи надонистани ҳуқуқ ва озодиҳои ҳар як ҳамун шахсият хичай. Аввалан ки бо тариқи маҷбурӣ ҳеҷ кас ҳақ надорад ки бигира ба хизмат даъват кунад, ва дуюми ин ки ту айни дохил шавид боша, агар ки дохил бишай тра даъват намекунам, ба хизмат намебаранд. Рома нависай: ассалому алейкум Сорбон, як савол дорум. Аз Москва Уральский авиалинии билет харида аз Хуҷанд ба Москва омадам мешавад. Ягон монеагӣ надорад? Пешакӣ раҳмати калон саломат бошӣ. Бародари азиз, аз Федератсияи Россия билет харидам барои шаҳрванди тоҷика ки аз Тоҷикистон Россия брава. ма дар чанд барномаҳом гуфтагием ки ин чиза ма тавсия наметавонам, чунки ширкати Somon Air махсус иҷозат додагӣ нест ва мумкин аст ки дигар ширкатҳои русиро ҳам иҷозат натиҳанд. Ба ҳамин хотир ма ин чиза тавсия наметавонам ва касе ки дар Тоҷикистон қарор дорад, аз Тоҷикистон билет дастрас карда метавонад. ҳаминҷа як бародарамон хеле дарди дил кадай бисёр комментария нависай ва ман хостум комментарияҳоша ҳамаша бихонам, ҷавоб гардонам, то ягон одами бефаҳму бемафкураи дигарам боша, ҷавоби худша бигира ябора ба як ҷавоб. Таҷиков нависай: хоҳиш дар описанияи видеоат ҳар навиштаҷоти бардурӯғ ва ҷалбкунандаро намон. ин Сорбон дастпарвари мактаби доди худо рептиҷӣ аст. акуша фикр кунед доди худо ба чӣ дараҷа аст. мо ба Сорбон боварӣ доштем, вале чанд ҳафта аст ки ба хотири сум просмотр фиребкорона бо хабар описанияи бардурӯғ ҳаром ба даст меорад. Сорбон, ту доди худо брата гузашти ба ҷалбкунӣ, фиребкунӣ барои просмотр ва суми бемашаққат. Сорбон, ту дастпарвари мактаби доди худо бошӣ, агар андеша кун, ҳалол кор кун. Салом акай Сорбон, аз Аллоҳ битарс, бо сохтакориҳо бо фиреб внимательнаи мардума равона накун, и ҳаромай валло. ҳамин комментариҳое ки нами ҳози ман хондам, иҷа зиёда аз 10 та комментария буд, ман ҳамаша як бора хондам. И алоҳида чанд та комментария нависондай. бародари азиз, аввалан мегӯй ки бо навиштаҷотҳои бардурӯғ мардума ҷалб накун. ман чанд боро гуфтагим ки ман берун аз мавзӯе ки суҳбат мекунам номи видеоро намемонам. мисол мегирем, мисол номи ин ҳамин видеое ки ҳозир ман гап задастам чӣ хел мемонам. дар аввалаш ман оиди парвозҳо гап задагием ва аз ҳамун мавзӯе ки дар аввал гап задагием номи видеоро мемонам. ва бисёри нафари ту ба фикрам ира аҳамият метиҳанд ки мисол дар байни видео шояд ман гуфтагӣ бошам ё дар охираш гуфтагӣ бошам, ба ҳамин хотир мегӯянд дурӯғ мекунед. ҳамин чиза ба хотиртон бигиред ки любой номи видеои ма дар ҳамин каналам ай мавзум гирифта мешава. ҳар чизеро ки ма пеш аз комментарияҳоро хондан
гап мезанам ахборот, мавзӯи ма, номи видеои ма аз ҳаму ахборот гирифта монда мешавад, аз ягон ҷои дигар гирифта намешавад. ва ин як чизи дигар ки мақсад Сорбон ту Доди Худора гузашти ба ҷалб кунӣ вай чӣ хел одамай. Бародари азиз, Доди Худорам одамай ранги мавту ва фикр мекунам тихтай ӯ боло намони ё ту ҳақ надорӣ ки ӯро судид кунӣ, барое ки ту худат як ала гуноҳ дорӣ бародар. мисол Доди Худо гуноҳ мекуна, гуноҳ намекуна, ӯ барои худаш ҷавоб метаҳад, ё ки ман гуноҳ мекунам, ман барои худам ҷавоб метаҳам. Трам барои худат ягон одам бехатогӣ нестай, барои ту ҳақ ҳам надорӣ ки як каси дигара судид кунӣ, бигӯӣ вай ҳаром кор мекуна ё ки ҳалол кор мекуна. ва боз ҷавоб ба гапи дигарит ки мегӯӣ барои просмотр ва суми бемашаққат. бале дуруст қайд кардӣ, барои просмотр. ман чиза иқрор мешавам ки ман барои просмотр кор мекунам ва барзами барои просмотр кор кардан манфиати ман ба мардум мерасад. 10% 20% ам боша ба мардум мерасад, махсус ба шахсиятҳое ки дар муҳоҷират қарор доранд, ба саволҳои ҳуқуқишон мақсад ҷавоб мегиранд. ва ҷавоб ба ин гапет ки меги суми бемашаққат, яъне бемеҳнат меёбӣ, мақсади гап ки корам нестай, ту шиштагӣ просто сум ёфтестай. бародари азиз, агар ман ҳамин канала да ту бутонам ту дар як моҳ $100 кор карда бутонӣ, ман туда гап надорам. ҳамун моҳ ман $1000 дига туда падарка метавам, бонусат метавам. барое ки кала дар корай, барои сум кор кардан, суми не хеле бемашаққат мегӯй ку калара ов кардан дар корай, мавзӯъ хондан дар корай. инаи саволое ки менависонанд ӯра ҷавобоша кофта хондан дар корай, пешниҳод кардан дар корай. майхе просто так агар пул биёбам, ман на саволи тура ҷавоб медиҳам, на комментарията мехонам, на фоидама ба мардум мерасонам. ба ҳамин хотир беандеша сухан нагӯ бародар, ва на тоқа акаи Доди Худора ту мара судид карданам ҳақ надорӣ. барои як пай кору бори худача видеои ман маъқулат нест, тамошо накун. умуман ай канали ман подписатсия ки хубтарай. ва узр мепурсам ай бародарое ки вақтро нагирифтам ба хотири комментарияҳои ҳамӣ, лекин чандин кас ҷавоби худшам мегира ба ҷавобҳои ман ва фикр мекунам одами баақли гуна комментарияҳо наменависона. ҳар кас медорояд чизи дар кориша агар ёфт гӯш мекуна, мебирояд наёфт гӯш намекуна, тамом. ғайрат Сабуров нависад, ки ранги ма рекламаша гузаронда тамошо мекуна. гап нест бародар, лайк ба ин ами гапите, каседа ки маъқул нест ами реклама ранги ин бародар бигзарона, тамошош накунаву гапи қабеҳ нанависона. як хелет менависона ки мақсад безор кади реклама намон, дигар чиз намон, тамошош накун, каседа маъқул набошад. Хуршед Алиев нависад, ҳами рекламаҳо каманд, бисёртаршон кун. гап нест, я 5 та дигар реклама мегирам, я минут барнома мекунам, я 4 минути дигар реклама. Темуров нависад, якай Сорбон мегуфтанд ки ҳами ваксина зарар дора ё ки не, ҳамира интернет биков биёв ҷавобша мода бугӯ илтимос. бародари азиз, аввалан ки ман ҳуқуқшиносам, мақсад духтур нестам ва дар ин бора ҳеҷ тавсия дода наметавонам ки зарар дора ё ки зарар надора. лекин ҳамин қадарша гуфта метавонам ки ҳами ваксинара барои ҳамин қадар ибро вардиҳанд ки бар зидди ҳами беморӣ мубориза барад. яъне ки дар организми ҳар яки мо шумо вақти ваксина мегзаронанд, ин муборизабарӣ бар зидди ҳамун вирус мешавад. ва фикр мекунам ки ваксина гузаронидан хуб аст. Алишер нависад, салом алейкум акай Сорбон Сафаров. ҳамин ма гражданини Тоҷикистон дар Қазоқистон метавонам Россия равам, самолёт қати иҷозат метиҳанд ҳар ду тараф Россия ва Қазоқистон. бародари азиз, агар ягон сабаб, ягон асос дошта бошӣ, аз Қазоқистон метавонӣ ки Россия бирай. агар бе ягон асос бугӯй, бе ягон асос намешава, бе асос агар ки фора Тоҷикистон меои, баъд ай Тоҷикистон Россия мерай. Месси нависад, ассалому алейкум акай Сорбон, созаин хубе накар Аҳмад ки хабарҳои муҳима ба мо мегӯӣ. ҳамин аблава кай сар мешава? гуфти некин кай адо меша, нагуфти, яка ҷавоб битен. пешакир Аҳмад. аблава неӯ яъне даъват кардан ба хизмати ҳарбӣ аз октябр шурӯъ мешавад, то охири ноябр давом мекунад. нафарҳое ки дандонҳои худро сафед кардан мехоҳанд, ё мехоҳанд хунукии дандонро табобат кунанд, ё мехоҳанд барои рост кардани дандонҳо брекет монанд, ба рақамҳои рӯи экран муроҷиат кунед. духтури дандон дар Федератсияи Россия шаҳри Москва мебошад. Чулайбиб нависад, якай Сорбон, ҳамун дорувое ки мӯи сара реклама кардӣ, ҳамун дору фурӯшо
тамошоро дидай ҳоли биншон сарои хичон калай ҳеҷ давое намеёбанд хичон. ҳай бародари азиз, мумкин яхе одам дар мифора сараш кал бигарда. мақсад ҳастай одамое ки мӯҳ доранд, ки доим кал мекунанд мегарданд. акира хеле гуфта намешавад ки доруҳо фоида надоранд. ҳама дору бародар, ҳама дору, то қайи доруро дар назар надорам, ай рӯи медитсинарам ҳастай организме ки яхе дору ба ҳамо организм мутобиқат намекунад. ба ҳамин хотир то қа дорувои вайро мақсад гуфтан дар кор нест ки фоида намекунанд ё ки результат наметаван барои мӯи сар. як бор биги истифода ки результатет надод, хай значит дата тури намегирифта, результатет дод зур бародар. ҷонибек нависай кани киҷо 3000 шидай. як чизи дигарам қайд мекунам ба ҳамин комментария ки ма дар видеои рӯзи 30 июн навистагиам номи видеора ки билет 3000 сомон, хабарҳои нав оиди рейсҳо. ва бисёри нафарон нависанд ки чӣ ба гапи дурӯғ мегӯй билет 3000 сомон даги ҷое. бар заме ки ма дар ӯ видео гуфтагӣ ҳастам ба забони тоҷикӣ ки билет аз Федератсияи Россия ба Ҷумҳурии Тоҷикистон омадан агар ба суми тоҷикӣ ҳисоб кунӣ 3000 сомон аст. ва ман ҳамира гирифтам номи видео мондам. ман намедонам дигар шуморо ба кадом лавз бифаҳмонам. баъзе аз нафарота ки калотон хуб кор намекунад, баъзе та да назар дорам. фотеҳ сафаров нависад салом, билет барои кӯдаки 4 солаю 7 сола чанд фоиз боша нархаш? билет барои кӯдаки 4 сола ва 7 сола бародари азиз як чиза гуфтан мумкин аст дар инҷа ки ҳар ширкати ҳавопаймоӣ ба худаш як мақсад условия дорад, як оиннома дорад. мегем агар чӣ хеле ки мактаби донишгоҳу корхона оиннома дорад бахчам, ширкатҳои ҳавопаймоиам ҳамаш яхе нестанд, аз якдигараш фарқ мекунанд шарта шароитчон. ширкати Somon Air то 12 солара 50% мегирад ва дигар ширкатҳо Уральский авиалинии бигирем агар то 7 солара меган ки 70% мегирад ва баъд аз 7 сола боло аллакай 100% мегиранд. лекин дар айни ҳол ширкати Уральский авиалинии ё ки Северный ветер, ана ҳам ширкатҳои русӣ аз кӯдакҳои 3 сола боло аллакай 100% пули билет гирифтаистанд. Амиров навистай манташта як бор хабар биги звукат нитоай баъд Ай Россия ба Тоҷикистон чанд сомон боша? Ай Россия ба Тоҷикистон ами видеои рӯзи 30 июн абдро тамошо ки ҳамаи нарх навоша гуфтагием мефаҳмӣ. ёдгор нависай салом Сорбон брат, шумо соз бифаҳмонед ки ай кадом тараф билет 3000 сомон шидай? барое ки ма 5 рӯз пеш пирсидам билета то охири июла 6000 сомон ай. 6000 сомон аз Тоҷикистон ба Россия бародар, аз Россия ба Ҷумҳурии Тоҷикистон ба суми тоҷикӣ 3000 сомон ай. Зарина нависай мефаҳмондем ки дар қонун чӣ гуфта шудааст дар бораи меросгирии духтар ва агар бошад чанд фоиз ҳақ дорад? мо жуда дорем бародар ответи шумора. дар қонунгузории Ҷумҳурии Тоҷикистон оиди дастрас намудани мерос пас аз вафоти падару модар ҳамаи фарзандҳо ҳаққи меросгирӣ доранд. дар як ҳолат мерос дода намешавад дар ҳолате ки ҳамон фарзанд худаш аз гирифтани мерос саркашӣ кунад, дасткашӣ кунад. то ҳатто агар мисол мегирем духтаре ки мисол шавҳар мекунад ва ба зиндагии худаш мерава, пас аз чандин солҳо падару модари вафот мекунанд, фарзандҳои дигар талаб мекунанд ки мерос бигиранд. баъдан ҳамун духтаре ки шавҳар карда ба зиндагии худаш рафт, то ҳатто ҳамонам ҳақ дорад ки биёя мероси худша талаб кунад. ва барои духтару барои писар фоиз омадагӣ нест, ҳама баробар тақсим карда мешавад. Юсуф Ҳоҷиев нависад салом ака, билетхаро 6000 сомон 8000 сомон гуфтаистанд. бисёри мардум аз Самарқанд рафтаистанд 4500 сомон билет без очередь мепаранд, кӯдако 50% аст. айни хидмон қимат ай. ака ман намедонам аз Самарқанд чанд симай ё ки аз Тошканд чанд симай. касе ки ай киҷои тонистаистай арзон дастрас намуда Россия рафтаистай бародар. бародарони азиз, видеомона ҷамъбаст мекунем. агар ягон саволи дигар дошта бошен дар комментария саволҳои худтона пешниҳод бигардонед ва видеоҳои нави моро интизор бошену дар канали мо обуна шидана фаромӯш намекунем. то барномаҳои дигар худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.